ассалому алайкум дӯстони азиз, ман шуморо бар ширкати Atomic Carriers компания ба кор даъват мекунам. Духтаракор, кор хеле осон аст. мо ай хонона баромада дар хона кора идома медиҳем. дасти рост аст. чабиятаи одам регистратсия мекунем 250 сомон да ягончи харидорӣ карда ба ҳамин кори мо осон меша. духтаракор, хариду фурӯши ҳар моҳа надорем. духтаракор, бинем ки мо дар як моҳ 6 бор маош мегирем, ҳар рӯз сешанбе ва 2 бор дигар премия. бинем ки соҳиби анин гуна автомобилҳои беҳтарини дилхоҳи худ мешавем. дар тоҷикистон кушода шавӣ атоми нақша гирифта шудааст. духтаракор, барои ин командаро калон кардан лозим аст. командаи шумо чӣ қадar калон шава, ҳамқадар маошҳои шумо болотар рафтан мегирад. духтаракор, аз ҷумла раиса Пихаева, наставники болои мо, бинем ки ай тарафи компания 550 000 рубли русӣ ба инҳо тӯҳфа карда шудааст. ино наставники болои мо буда дар рӯзаш 50 000 се маҳкам мекунанд ки дар як моҳ 1.2 миллион тақрибан маош мегиранд. духтаракор, соҳиби 5 фарзанд, зани хона